ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои ҷиноятӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ки милитсияи суғд ошкору пешгирӣ намудааст шинос менамояд. Сархати гузоришҳои барнома чунин аст. мусодираи хокаи тилло аз сокини ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ. қаллобӣ дар самти хариду фурӯши чиптаи ҳавопаймо. 12,000 гуфт, 2,000 мо худмовай мекунем, пеш метем гуфт, баъд 10,000 вай фирма худаш метиҳад. Садамаи пурфоҷиа, ҳалокати 4 ҷавон дар авҷи камолот. ғоратгар ба даст афтод. намедонам боли алама мама чӣ коре кардостӣ намедонистам. боздошти чорводуздон дар Бобоҷон, Ғафуров ва Конибодом. овози гов буромад ба аскар биён гӯспанд нест. пагашби мошин кистиму рафтиму амно боркада гуром рафтим. барои чӣ маҳсаби гуво интихоб кардед? ҳамун наздик бесуда буд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.